имруз 4 апрели соли 2021 ҳарчанд дар водиҳо борон аст, вале дар минтақаҳои кӯҳии роҳи душанбе-чанак бориши барф идома дорад. Бо кӯшишу талошҳои кормандони филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳ аз барф тоза ва бо маводи зидди лағжиш коркард карда мешавад. Айни замон ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар масири Душанбе-чанак таъмин аст. бориши барф дар масири Душанбе-чанак дар минтақаи Варзоб аз километри 65 то 73 аниқтараш то даромадгоҳи Нақби-Истиқлол ва дар аксар қитъаҳои минтақаи Зарафшон, яъне аз километри 78 то 160 то назди Нақби шаҳристон бештар аст. Аммо барфрезии имрӯза ба рафтуомади воситаҳои нақлиёт монеа пеш наовард, зеро кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаю механизмҳои зарурӣ дар ин ду минтақа роҳро аз барф тоза карда ҳаракати воситаҳои нақлиётро таъмин намуданд. Филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки нигаҳдории роҳи Душанбе-чанак ба зиммааш вогузор аст, сарфи назар аз вазъи обу ҳаво дар минтақаҳои осебпазир навбатдории шабонарӯзиро ташкил карда фаъолияташро чун ҳарвақта дар сатҳи хуб ва сифати баланд ба роҳ мондааст. Масъулони филиали ширкат таъкид мекунанд ки дар чунин вазъи обу ҳаво дар минтақаҳои кӯҳии роҳи Душанбе-чанак хатари фаромадани тарма ва сангрезӣ бештар аст. Аз ин рӯ аз ронандагон хоҳиш карда мешавад ки зимни сафар дар ин масир эҳтиёткор бошанд ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. Ёдовар мешавем ки ҳафтаи гузашта кормандони филиали ширкат дар масири Душанбе-чанак аниқтараш дар ду минтақа Варзоб ва Зарафшон ҳудуди 5 тармаи хурду калонро бартараф намуданд. Дар ҳафтаи гузашта бориши борон ҳам сабаби омадани сел гардид ки оқибатҳои он дар муҳлати кӯтоҳ пурра бартараф карда шуд. Айни замон ҳаракати тамоми намуди воситаҳои нақлиёт тариқи роҳи Душанбе-чанак таъмин аст. Абдуваҳоби Абдусаттор, Аҳалдини Карим, Маъруфи Абдулло, роҳи Душанбе-чанак, ахбор.